Салом алейкум, дама подписчикои канали Абдулло ТЖ хубе созе бародаронум боше, ама одамое ки канали моро дастгирӣ мекуне. Аэропорт омадед вадем, хостем нашод билето пурсем ва шумо да маълумотем, шутобе ки шумо омаданӣ шиде дастчотона бигире ки бо пултон камӣ накуна. Ва аэропорт омадед ва нархи билети Москва душанбе чӣ хеле ки медонед ид муборак мешавад, камтарак қиматтар шида, дастрош да 28 та 800 ин мирӯза. Бегаиндинаш да рейс ҳафта ва пагаш да 25 500 гуфтестиям, арзонш ҳозираш да 20-21 да якиван 22 500 23. В общем идай через Узбекистонам одамо рафтестиям, камтарак қиматтар нархи навои билето, баъд ид бо арзонтар мешавад, баъд моҳи сентябрда то сиюм агар гап радлид нашавад, бо чӣ хеле ки хай медонед шумо ки ҳамин одам ки бисёр ки рафт билет қиматтар мешавад бародаронум. А так бо нарх навои билетои Узбекистон ҳам мепурсем, хабардортон мекунем. Медонам бисёр одамо да билет гирифтагием, рейсошон атминӣ чӣ хел бигем 10 одам да билет мегирем, 2 таш атминӣ мешавад, шумо ай мо хафа нашавед. Мо пулотонам маслиҳат кардагием, хитон медонем, мо ҳам намехоҳем ки ай мо хафа шаванд. Чеки ай даст мо миям мекунем, ай шумо фақат дастгирӣ, шумо як тад ки парвоз кард, як тад дигар да совет мете, ай просмотро да ҳам як аз дигар да совети додаамтон мода фоида боше. Бародаронам чӣ хеле ки да пеш мо 1 саат пеш Москва душанбера барои пага саҳарингинаша пурсидем 25 500 буд. Уже тичена 1 соат янин бародарон омадан барои пагара гирифтем шон ай касаи 88 26 500. Барои ҳамин мо ҳам ҳичи гуфтан наметонем нашон нархи навои билет. Ин се бародаре ки мебине ёда як бор худам билет гирифтагӣ будам. Ки ҷо гирифта будам акаҷон? Ай Внукова? Ай Жуковский, ай Жуковский Бухоро гирифта будем шон, рейсшон атминӣ чид, бо зангшон задем, пултона возврат кардем ака? Ягон сум кам возврат кардем ака? Мақсад ҳамун чипле ки буд возвратшон кардем, омадан ина прямои душанбе гирифтани хали. В общем да Узбекистон аҳамият метем, бисёр атминӣ мешавам ва ҳозир омадам барои пага душанбера гирифтагиам. Ягон чӣ намеге подписчико да? Лайк подписка. Га иншалло ки ида Тоҷикистон дорем. Гап нест, ҳаматонда рӯи сафед. Гап нест. Як чиз дигара гуфтани будем ки рости ини апашка қадри ду кӯдак шоколад билет мегирифтем, духтарчаш. В общем, да я модар як фарзанда оформит карда мешавад ки 600 рубл мешавад, 600 рубл. Яча да 600 рубл оформит кардем, диюмша ки оформит кардем 50 фоиз мешид. Ба рости омадем, ҳамин рӯи хотири ҳамин омадем ҳамин рӯз ки гап надорем, як бародари тоҷик мақсад дар номи вай оформитиш кардем 600 рубл да. Иншаллоҳ ҳозир регистратсия мегузаранд. Шамо бародар бурам. Салом алейкум акаҷон. Салом алейкум. Битенҷи акаҷон. Билета чанд қа хариди ака? Билет бепул шудем. Тоҷикистон ва акаҷон як чиз дигар хай мақсад раҳмат акаҷон ки ҳамин хоҳарчара данонтон оформит карде. Мардуми ғариб да ягон чӣ намегӯянд ака? Мардуми ғариб да сабр кунад. сабр кунад, кор кунад, баъд биян пеши Абдулло ҳама кӯрашона бузакунад. Худо дорӣ кунад. Аввал таниш сеҳат. Ҳаматонда бародарон аку апо хоҳаро имина дар ҳамин масъала мепурсидем ки ҷои дахтарсупориш чӣ хелай. вақте ки омадем ҷои дахтарсупоришай немхе навистагие ки ҳамин сайт медрои прайти тестам меҷиқем. аэропорт омадед вара вибр мекунед, баъд номротона мезанед, подтвердид мекунед, ҳамаи даниётона добавид мекунед, оплатит онлайна меҷиқем ва баъдан номрои картатона мезанед, пул снимат мекунед, штрих-код меояд, а так нашоди очератиш мегӯяд. В общем ҳамин 23 соат пешаи регистратсия расчёт бигирем, беҳтарин ай. Рости хона рафтани будам, ёдам биромад ки нархҳои Узбекистона бугумтона чӣ хел бугум 6 то 12 та дани момент камтар қиматтар шуда, ҳамин Ташкентшам ёки Самарқанд ёки дигар шаҳрошам. Ва так ҳафтаи арзону навои Андиҷонае ки в общем одам роҳӣ кардагием дертар расидагием. А так 8 та 9 та ҳамин нархҳо харидастиям Узбекистона. хай ҳаматон боше. ҳамин дастгирӣ кунед, канали мо иншаллоҳ пешравӣ мекунад бародаронам.